Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азиз, нафарони пурсида буден аз ваҳдат хона ба навор бигир. Ин як хона, мақсад реклама мекунем аз шаҳри Ваҳдат. Пеш аз навора сар кардан дӯстон дар канал бидуред подписатсия шавен, обуна шавен, лайк абмонед, дар комментария баҳогузорӣ кунед дӯстон. Дар номерҳои поёнбуда ватсапи мо ҳаст, ҳатман барои реклама муроҷиат кунед. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, кӯчаи Сари Чашма. Хоб дӯстон, аз ин боло маршруткаи конечни 2, боло мактаб, амбулатория, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. Раҳ пеш асфалт, об, свет проблема нест. Пеши кӯчаам хеле ҷубори об. Хонаи фурӯшӣ ана ҳаминҷа сар мешавад дӯстон, то ана ҳамин забора. Хоб, рафта ба навор мегирем дӯстон. Обши 5 дар хона, квадратш муайян нест. Дар пеши дарвоза як чайлови ангур, ҷои обаш. Якум хона ана ҳаминҷо аст дӯстон. Дар омада ба навор мегирем. То охирша тамошо кунед. Дар охир нарху навои ин хонаро гап мезанем дӯстон. Номерои соҳибмулка мемонем, дар номерҳо занг безанед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад дӯстон. Хоб, дар ин ҷо аз тарафи дасти чапмон як боғ мешавад дӯстон, як ҷои помидор, бодринг. Дар ин ҷо як дошона, дар боло дудархона, дар поён як кухня, як подвал кухня аст дӯстон. Ростаки аввал ба дуюм ошона мебароем. Як варианти калон. С тарафи дасти чап дуюм хона, хонаи сеюмгаш. Намин аст. Хонаи калон аст. Ин турба дорад, бо турбаи оби гарм аст. Лекин кор намекунад. Хоб, дар ин ҷо гуфтем ки як кухни кардаган, подвала, якум ошона аст дӯстон, подвал не, якум ошона кухни кардаган, калон аст, мақсад ҷои чизу чорамонӣ. Ин ҷо бошад як дарбича, рафта ба навор мегирем аз пушти ҳамин хонаи фурӯшӣ дӯстон, як пушташ як ҷои дуошона, секси аст квартира. Аз ин тараф ҳам раҳ дорад. Дар ин ҷо бошад ҷои душевой, ҷо бошад як ҷои ҳоҷатхона. Ин ҷо як ҷои ҳизмхона аст дӯстон, метавонед хона кунед, аммо дарунаш ремонт надорад, ба навор намегирем. Ин ҷо як хонаи дигар ва як хонаи дигар отдельно дар ин ҷо. Дар он қати ҳам раҳ дорад дӯстон. Ин ҷо як хонаи дигар. Хонаи дигараш аз ин тараф аз дарун ҳам раҳ дорад дӯстон. Мо аз ин ҷо медароем. Ин ҷо торик аст, свет надорад дӯстон. Дарбича ба дигари хона, як хонаи калон аст. Хоб дӯстон, як бор дигар гап мезанем ки ду дар хона дар дуюм ошона, як кухня дар якум ошона ба ҳисоби подвал мешавад. Дар он ҷо
душевой, ҳоҷатхона, дар ин ҷо як ҷои ҳезумхона, болояш ҷои ҳезумхона метавонед хона кунед. Дар ин ҷо як хона, дар ин ҷо як хона ва аз тарафи дарунам роҳ дорад дӯстон. Дар ин ҷо бошад, сари роҳ як хонаи дигар ба навор гирифтем. пеши ҳавлӣ як боғча. ҳавлияш рости ҳавор аст дӯстон. свето нафароне ки дар ваҳдатанд медонанд, светошон ҳаста, ягон мушкилӣ нест, об мушкилӣ надорад, документҳояшон 100%. як бор дигар такрор мекунем дӯстон, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, кӯчаи Сари Чашма, 4 сотиқ замин, 5 дар хона. конечни маршруткои 2 дӯстон, анамин кӯчаи боло меояд 2, ҳамҷо меояд мактаб, амбулатория, ҳама чӣ поликлиника дар анаминҷо ҳаст дӯстон, дар пеши кӯча. нархи ин хона дӯстон 380 000 сомон боз муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 919 05 52 83, ватсап як номер дигар 502 11 11 14. дар ҳарду ана ҳамин номерҳо ватсап ҳаст. номерҳои соҳибмулк занг занед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хуб, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. дар поён номерҳои мо барои реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон.